вақте яке дастатро раҳо мекунад, ҳеҷ гоҳ ноумед набош, чун дасти ёре дар нимаро мунтазири ту аст, то хушбахтат кунад. тарона бахшида мешавад аз номи Сумайя ба шавҳари меҳрубонаш Исҳоқ. як рӯз Сумайя аз зиндагии худ, аз рӯзҳои сарду сахт ва билохир ба хушбахтӣ расиданҳои худ бароям қисса кард. мо дар оила ҳамагӣ 4 фарзандем, 3 духтар ва 1 писар. ҳамин гуна шурӯъ кард Сумайя. мо ҳанӯз хеле хурдсол будем ки падару модарам аз ҳам ҷудо шуданд ва мо 4 фарзанд бо падарам дар тарбияи бибиву амаҳоям мондем. хулас падару моидарам барои кор ва таъмини хароҷотҳои мо фарзандон ба Русия рафтанд ва мо бо амаҳоям мондему дар зери тарбияи онҳо ба камол расидем. намедонам синфи 3 ё 4 мехондам ки ногаҳ модарам барои дидани мо ба хонаи амаҳоям омад. мо аз ӯ хотирае надоштем. мо ҳатто чеҳраи модарамонро дар хотир надоштем. на меҳр буду на муҳаббат. аммо амаҳоям ӯро ба мо модаратон аст гуфта муаррифӣ карданд ва ӯ гоҳ-гоҳе ба дидорамон меомаду мерафт. хулас мо калон шудем. апам бошад духтари қадрас шуд ва амаам хост ӯро ба шавҳар бидиҳад. аммо падарам занг зада ман ӯро ба писари моидараш доданем гуфта иҷоза надод. амаам бошад ба ин кор розӣ нашуд ва бо ҳамин падарам аз мо ранҷида алоқаро ба мо қатъ кард. бо ҳамин соли 2017 мо падарамонро, ягона умеди зиндагиамонро аз даст додем ва шудем бекасу танҳо. баъди марги падарам амаҳоям апамро нею маро ки ҳанӯз 16 сол доштам ва сарфаҳми ҳатто зиндагӣ намерафтам ба як писари сарватманд ба шавҳар доданд. ӯ ки ба ман писанд набуд ва сарватманд буду дар зиндагӣ ҷиддӣ ки набуд, баъди 1 моҳи зиндагӣ дар Тоҷикистону 1 моҳи зиндагӣ дар Русия мо аз ҳам ҷудо шудем ки дар умум мо бо ҳам 2 моҳ зиндагӣ кардему халос. ман дар Русия бо як амаам танҳо мондам ва ӯ ки бемор буд маро гузошту ба ватан баргашт. модарам бошад гоҳ-гоҳе ба наздам омада кӯмакам мекард. аммо баъди як муддат низ танҳоям гузошту омад. бо вуҷуди як зан буданам дар мулки бегона танҳо мондам. аммо бо амри тақдиру хости худованд бо як ҷавоне бо номи Исҳоқ шинос шудам ки ӯ зиндагиамро билохир куллан дигар кард. дар аввал ҳар боре ки пешниҳоди издивоҷам медод рад мекардам, чун ӯ оиладор буд. аз ҳарфи мардуму ҳарфи аммаҳоям, аз ояндаам хеле метарсидам. аммо ӯ ҳар боре ки ҷавоби рад мегирифт даст намекашиду бозам талош мекард то маро ба даст биёрад. ва билохир мо бо ҳам санаи 25 майи соли 2021 оиладор шудем. баъди оиладорӣ бо ӯ ман зан будани худро эҳсос кардам. ман хушбахтиву шодиву хуширо дарк кардам ва шудам хушбахттарин инсон. ва имрӯз мехоҳам барояш бигӯям: шукри буданат, шукри доштанат. миннатдорам аз оне ки дар зиндагиам пайдо шудеву аз мани парубол шикаста як инсони комил сохтӣ ва маро зери қаноти худ ҳифз карда хушбахт кардӣ. ман касе надоштам, ҳама касам шудӣ. умеде надоштам, тамоми умедам гаштӣ.
дилсард будам, ҳама қуввату нерӯям шудӣ. пас миннатдорам азизам барои буданат дар зиндагиям. ман хушбахтам аз доштани шавҳаре мисли ту. худованд дуоҳоямро шунид ва барои наҷотам аз тамоми торикиҳо туро фиристод. хуб ки мо ҳамдигарро дорему дарк мекунему дӯст медорем. азизам, имрӯз мехоҳам бигӯямад дӯстат медорам ва шоду хушбахтам. ту маро ба ин рӯзҳои хушӣ расондӣ. барои ҳамааш аз ту миннатдорам ва ҳеҷ гоҳ аз ин интихоби худ пушаймон нестам ва нахоҳам буд. умедворам ки ба зиндаҳои аз ин дида хушбахттар мерасем. мо акнун якдигарро дорем ва дар сояву такяи ҳам тамоми умр соя меронему зиндагӣ мекунем. шукре буданат ва фаромӯш накун ки хеле дӯстат медорам. бо эҳтироми беандоза, сумайя.